салому алейкум бародаро. Инак дарвозаи навбатии мо сли новинкае, баландӣ 3 метр, барш 4 метр, профилош 1.8, ҳамаи профилош 1.8, листош 1.8. хоб тамоми санъатш хади герметик, тамоми гулкориёш хушрӯ бо сифат аъло. нархш квадратш 1300 сомон неста. ин дарвозаи дигари моа. иам профилош 1.8, профилои дурунш 1.5, листошам 1.5 тозаи, баландиш 3, барш 320. нархш квадратш 1000 сомонӣ. бо муомила дора бародарҷон. ҳозираш дар краска ҳан, баъд краска мекунем, бо дар навор нишон медиҳем. инаш боша хайтеки тумбадор, баландиш 3, барш 4, профилош 100% гарантияш қатъи 1.8, листошам 1.8. ҷавоб метам дар гапам 100%. ҳозираш дар бе краскаи ранг бор надора. ранг бор кардем, бо навор гирифта ба шумо нишон медиҳем. нархш 8000 сомонӣ. доставка установкаш кардем. хай дарвоза ҳозираш дар бе ранг бо ранг бор мекунем. иншалло бо барои шумо нишон медиҳем ки краска мезанем ки чӣ хел свет пайдо кард. хоб иам закасай. и дарвозаи парагимонам закасаем. дарвозаи мо ҳамаш под закаса ушдисе. мақсад мо ҳаме профиля ташнаш чанди гуфтем, чизи маслиҳат кем ҳамура мезанем. ягон махинатсия надораи кори мо иншалло.